ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Истиқлоли душанбе боз аз нав сармураббии пешинаи худ Игор Черевченкоро ба вазифаи сармураббигии даста баргардонд. мутахассиси маъруф бо футболбозон ва маъмурияти даста вохӯрӣ анҷом дода аввалин тамринҳои худро бо Истиқлол баргузор кард. ӯ ба Истиқлол аз нав Юрий Батуренкоро баргардонид, ки дар вазифаи ёвари аввалаш адои вазифа мекард. ҳамчунин ба ситоди мураббиёни Истиқлол Алишер Тухтаев, Дилшод Восиев ва Дмитрий Тяпушкин ворид шуданд. агар Игор Черевченко бо ёронаш дар Лиги Чемпионҳои мавсими гузашта ба комёбии назаррас муваффақ нашуда бошанд, пас унвони чемпионии кишвар ва ҷоми онро ба даст оварда буданд. Истиқлол дар Лиги Чемпионҳо бо Черевченко дар гурӯҳи И соли гузашта бо Ан-Наср, Ад-Духайл, Персиполис ҳамгурӯҳ шуда дар бозии аввал бо Ад-Духайл дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бозиро 0-0 мусовӣ анҷом дод. бозии баргашти ин дастаҳо бо пирӯзии Ад-Духайл бо ҳисоби 2-1 хотима ёфт. бо Ан-Наср Истиқлол дар майдонаш 1-1 мусовӣ бозида дар сафар 3-1 дар як вохӯрии ниҳоят пуршиддат мағлуб шуд. Истиқлолиҳо бо Персиполис дар ду бозӣ 2-0 дар сафар ба бохт рӯбарӯ шуда дар Душанбе 1-1 ба натиҷаи мусолиматомез расиданд. дар маҷмӯъ аз ин гурӯҳ танҳо ба Ан-Наср имконият фароҳам омад, ки роҳи худро ба бозиҳои ҳазфӣ ҳамвор намояд. Истиқлол аз 6 бозӣ 3 бохту 3 мусовиро бар ҷой гузошт ва бо нишондоди 3-9 тӯбҳо ва 3 имтиёз соҳиби зинаи охирини гурӯҳ шуд. акнун Игор Черевченкоро Истиқлоли пешина бо легионерҳои нав истиқбол кард. ӯ метавонад ба натиҷаи дар Лиги Чемпионҳо ноил шавад, саволи кушода боқӣ мемонад. Истиқлол дар ду бозии Лиги Чемпионҳои дуи имсола аз шарҷи Иморот дар майдонаш бо нишондоди 1-0 ва аз сипоҳони Эрон дар сафар 4-0 шикаст хӯрд. киро иваз кардан мумкину киро не, танҳо Игор Черевченко медонад. ба Игор ва ёронаш дар поёни мавсим барори комёбӣ мехоҳем.